ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва подписчикои канали ҳакими ТВ. Хуш омадед ба канали мо. ин лаҳза мо дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе, аниқтараш дар боғи бо номи Аҳмади Дониш қарор дорем. ин боғ 26 сентябри соли 2016 бо ташаббуси асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта шудааст. мехостем каме ҳам бошад аз зебогиҳои ин боғ ба навор гирифта талби шуморо шод гардонем. моро ҳамроҳӣ кунед. با دختری که وابسته است از راه برمیگردد افسوس متاسفانه دیر میشود. با خدا. بله برادر. اما هیچ فایده ندارد که در بین اینقدر پلای زد انگلیسی رو بروید. Дякую. салом алейкум. Салом хубе. Танч хуб. Акажон кам таъми бораи боғ да гав мезадем. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар пойтахти азизамон хусусан дар ин боғи Аҳмади Дониш бисёр зебогиҳо ба назар мерасад ки мо мебинем қариб тамоми сокинони ин минтақа ба ин боғ омада дар ин ҷо шоми худро мегузаронанд, аз зебогиҳои ин боғ дидан менамоянд ки мо аз ин бисёр шод ҳастем ва ҳозир суханро ба ин дӯсти мо ягон сухан дошта бошад марҳамат бо дӯстамона мешунавем. Вале дар ҳақиқат ин боғҳои сайёҳативу як ҳусни шаҳрро ба ҳусни шаҳр як зебогии дигаре зам менамоянд ки ин бисёр боиси хурсандист ки ҷавонону на фақат ҷавонон балки сокинони шаҳр омада дар ин ҷо ба сайру гашт машғул мешаванд вақти худро дар ин гуна боғҳо хуш менамоянд. ҳамаи ин бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иҷро шудааст ки мо аз ин бениҳоят сарфароз ҳастем. Ташаккури зиёд бародаро. Чикаре ки мебинем бародарои азиз, боғ бениҳоят ҳам боғи зебо шуда гияд. Барои тамошо беҳад хуб дар тобистон аз зебо шуда гияд.
فرنگی فروغتی به نام احمد دونیش قرار داریم در این شام زیبا. این گونه باغان به حسن شهر یک زیبایی زن می نمایند. این حال ما همه این اقدام و دستگیری‌های پیشوای ملت رو باعث سرفراز باعث قدردانی خود می شماریم. در این باغ فرنگی فراغتی آمده با همراهی دوستان و یار و برادران و سیر و گشت مشغول می شویم و از زیبایی این گونه باغان دیدن می کنیم. با خود یک الهام تازه کسب می کنیم. این لامشکو خوشحال کاری. خلاصه همین بود باغ احمد دونیش. خیر تا ویدیو نوبتی. سربلند و خانه آباد باشید.